салом алайкум дӯстони азиз, ҳама каса хуш омадед. бо мо бимонед. як рӯзи сайр гаштем мо дар давлати Чорногория. Короче, город Будва, гаш чай аквапарк. хай мо хати бародарам рафтаем шаҳр тамошо. мехоҳем ки тамошо кунем я сайргашт кунем. давлати Чорногория так ранги Тоҷикистон, хона ҳамаш прика шухшабин ҳам ягон чи надора инаме. хай бо мо бимонед, бо шаҳр рафтаем, дар шаҳр сёмка менем. таксиёшам. хоб дӯстон азиз, мо дар болои шаҳр қарор дорем. короче, раҳои чиам ну шаҳр ҳамун главни шаҳраш город Будва. рай ва пеши ҳамун чира мерафтагиш ва шаҳра мерафтагӣ. хоб привала ҳамаш. короче, бениҳоят ҷои интересни бада мамлока тамошо кунем. хай бо мо бимонед. интересный ҷой, рости бачо ҷои аҷоибай. ҷои аҷоибай. хай ну шаҳрай. не шаҳра. хай бо дар давоми видео мебинем ки чӣ мерем, бо шолошум мекунем. ла глосавиш хеб хтай нашровара ко Тоҷикистона. эгай биё чӯта соз диёр нест. хай чон мо соз камераш накард. Миша молчка да правда. Мира видео бахил полис психология хаптай ки холом так шиндаса укробан хели зелен. о да мира. хоб чиқар гуфтем дӯстон азиз, дар боло ки мо дар шаҳр хар растанем, нахай қариб мадем молам болам нарастем. ин шаҳри ҳамин Будваш главни ҷош. ҳол бо мерем иншолло. села мерем. номрои мошинош оҷо. ҳол хай бо пеш мерем сёмка менем. дӯстон азиз, бо мо бимонед. дӯстон азиз, мо дар шаҳр растем. ҷои гашту гардаш хотем ки бо пари банатики байтала сафар дорем. комментария бинависед, бо иншолло да суҳбатем. ҷои шишу бози чӣ хадидем, мо дар боло будем. боло нафаҳмидем омадем. торика бо хай далши мерем. чӣ гапай далши мерем. мо ки имрӯз бояд камам боша я маълумоти гирем ба бораи давлати Чорногория. бо мо бимонед. хоб дӯстон азиз, бинед тутам дар инҷа мешидааст. самое интересное. тутай чисти тутайса. хоб дӯстон азиз, бо дар шаҳр шунем. такси проблема нест. проблема фақат ҳая тамошо карданай. ҷош
این کامera کسان کامera kasa. Uz niş oy muşlar guş kуда kasih Anu çeke, anu gönder. Boşa. Sadece zopar tradisyonel. Bir zopardır. Çiyor. Şimdi Rüdiger.